ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз ҳам дар бозори Корвонем барои шумо ин картофи набудан якум сортош набудан бозорда ҳастай. Анами якум сортоша инами як одам медонад. Ина марҳамат наршон 250 сомон. Иё барашка нестан мрамана Королевский мрамор биё. Нархошон 250 сомон дона ҳай. Оптон бо арзон мешава. Қариб як 10-15 та намуд расветкаш ҳастай. Тамом шида буд бо нав омадан. Инай барои ҳозиёнай малошници доранд. Ина саус ҳастай, кабут ҳастай, бохай дигаш да таҳ задагия. Обшики ҳамаи светош ҳастай. Метоне ки ба ҳамин номбаи дар WhatsApp даги заказ кунед. Мо закази шуморо дар ҷо маконтон расонда метонем. Доставка ҳам дар он Кӯҷистон, ҳам Россия дорем. Ҳастай ина мрамрои ё камтарак тинуктаран неки раскрашониям кушоди калонан ё ам навшон 250 сомон. Ина марҳамат чиза кунам. Чанд расветка дорӣ? Ай як 6 намуд расветка ҳастай. Я остиноша бинем. Новинка. Ё санг дорам. Сангои майдаи Сваровский дора. Анай тараф ина будагиёш. Инай тараф ана нигоҳ кунед. Инҷана. Еш бори гуанҷо ана. Ё чанд я нафа? Ё 250 сомон. 250 сомон. Инайш бу бори гуанҷо будааст. Аму шабите нафа 100 фреза. Чхела ай сангошон чхела. Шуш. Чай? Королевский мрамор. Королевский мрамор. Сами 250 сомон нафа. Ина оз бо як бори ай пешман нишон метавам. Ина ҳоз ҳам мрамро бо наи пешон ина хеле омадагия сангдор омадагия ҳамён Королевский мрамора ина пешош полни санг додагия ина хеле сангои 250 сомон. Ям раскрашония калона. Ина марҳамат бибинем. Аке инамиё ки ёс шумо дидесем ё моделша дигар кадагия. Материал ҳам материал неки ана ё хадавоян ё ҳамара мезебан ҳамада аямиё ҳастан бозорда 150 сомон ҳастай 200 сомон ҳастай неки ёш вообще дигар ҳам духташ дигар ҳам качестваш дигар каски бин мисол сангошам дигар шумо мегӯед ки мо рафтем харидем 150 сомон 200 сомонда ба ё намебиранд ё вообще дигар чизам сангшам зависит мекунад духтшам зависит мекунад нархи ҳамира. Аре ҳамон метавонед ки шумо агар кадоме ки оригинал мехоҳад занг мезанам мо шумода доставка дорем. Доставка тамоми ҷо ҳаст, ҳам ноҳияҳо, ҳам Россия. Боки сарбаланд обод бошем. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.